дар рӯзҳои истироҳатӣ як қатор дастаҳои шомили Лигаи Олии кишвар бозиҳои даври чоруми худро баргузор намуданд. Бошгоҳи Равшани шаҳри Кӯлоб пирӯзии аввали худро пас аз бозгашт аз Лигаи Якум истиқбол кард. Дастаҳои Эсхата ва Душанбе бошанд, натиҷаи дилхоҳ ба даст оварда натавонистанд. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. рақобатҳои даври чаҳоруми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ бо ду вохӯрӣ оғоз гардид, ки дар ин даври мусобиқа ду дастаи Пойтахт, клуби марказии варзиши Артиш ва Душанбе байни ҳам дидор анҷом доданд. Дар дақиқаи 23-юми вохӯрӣ легионери дастаи Душанбе Менҷана Люк ба задани гол даст ёфту, ҳамин тавр дар ин вохӯрӣ тими Душанбе аввалин шуда ба пеш баромад. Дар дақиқаи 37-уми рақобат бошад Фатулло Фатуллоев зарбаи ҷаримавӣ иҷро намуд, ки ту баъд аз бархӯрдан ба футболбози Душанбе Суҳроб Асоев ба дарвоза ворид шуду, ҳамин тавр худ гол дар ин вохӯрӣ ба қайд гирифта шуд. Пайти аввали бозӣ миёни дастаҳои футболи клуби марказии варзиши Артиш ва Душанбе бо натиҷаи мусовӣ 1-1 хатм шуд. Дар оғози пайти дуюми рақобат футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш ба задани гол мушарраф шуданд. муаллифи зарбаи ҳадафрас Суҳроб Ҷалилов гардид. Дар дақиқаи 59-уми бозӣ бошад нимуҳофизатгари соҳибном Фатулло Фатуллоев голи сеюми артишиҳоро ба дарвозаи Душанбе зад. Будовар мешавем, ки ин аввалин ғалабаи клуби марказии варзиши Артиш дар мавсими ҷорӣ маҳсуб мешавад. баъд аз се нокомии пайдарҳам дар даврҳои гузашта, сармураббии даста Алиёр Ашурмаҳмадов аз мақоми худ истеъфо дод. бошгоҳи Равшани шаҳри Кӯлоб пирӯзии аввали худро дар Лигаи Олӣ истиқбол кард. дар доираи рақобатҳои даври чоруми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ тимҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ба ҳам омаданд. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб доир гардида бо ҳисоби 1-0 ба суди соҳибони майдон хатм шуд. қисми аввали нерӯсанҷӣ бидуни гол пушти сар шуд. дар дақиқаи 52-юми пайти дуюм бошад Далер Шомуродов аз ҳайати Равшан ҷаримаи 11 метраро бехато иҷро намуда пирӯзии тимашро таъмин сохт. бо ҳамин тартиб тими Равшан пирӯзии аввали худро дар Лигаи Олӣ истиқбол намуд. бошгоҳи Хуҷанд бошад пас аз ду пирӯзӣ ва як мусовӣ ба шикасти аввали худ мувоҷеҳ гардид. бозигароне ки аз дастаи эҳтиётӣ ба майдон баромаданд, хеле мо аз он бозигаро миннатдорем, ки бозии моро пурқувваттар карданд ва ҳуҷумҳои дар пай буд хеле ба мо кӯмак расонд. мо голи аввалини худро дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон задем ва ғалабаи аввалини худро гирифтем. дар қисми аввал ба фикрам ҳар ду даста камтар ҳостатар бозиро сар карданд, лекин он ҳолатҳои голзанӣ ки мо доштем бояд мо истифода мекардем. ин футбол аст, мо натонистем он ҳолатҳои голзанӣ ки доштем истифода барем. ва дар қисми дуюм, дар аввали қисми дуюм дастаи Равшан голи худро зад ва бозӣ тамоман равиши дигар гирифт. камтар он чизое ки мо мехостем ва он чизое ки мо ба бачаҳо мехостем, ки он чизое ки мо гуфтем кунанд, натонистанд ва дастаи Равшани Кӯлоба мумкин сабабгори ин чиз шуд. ва бозӣ нишон дод, ки ба фикри ман дастаи Равшани Кӯлоб бисёртар мехост дар ин бозӣ ғалаба кунаду ғалаба кард. дар дидори дигари ҳамин давр клуби марказии варзиш Артиш бо ҳисоби 3-1 тими Душанберо шикаст дод. рақобати дастаҳои Истаравшан ва Файзканди ноҳияи Восе бидуни гол пушти сар шуд. тими Куктоши ноҳияи Рудакӣ бо натиҷаи 2-1 Эсхатаи Хуҷандро мағлуб кард. бо гузораи 4 даври чемпионат тими Файзканд бо дарёфти 8 имтиёз дар садри ҷадвал қарор дорад. Хуҷанд бо 7 имтиёз зинаи дуюмро ихтиёр намудааст. Куктош бошад 6 хол дорад ва зинаи сеюмро аз худ кардааст. дастаҳои Эсхата, Равшан, Истаравшан, клуби марказии варзиш Артиш, Душанбе ва Хатлон дар зинаҳои баъдӣ қарор доранд.